тамос. барномаи тамос барномаест, ки шумо метавонед ба тамоми шабакаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо нархи 1 цент дар алоқа бошед. дар барномаи тамос чӣ гуна шумо метавонед регистратсия кунед, чӣ гуна метавонед номерҳоӣ кунед ва чӣ гуна метавонед бо тариқи 1 цент ба Тоҷикистон занг занед, нишон медиҳем. барномаи тамосро мекушоем. Якум равзанае ки ба мо нишон медиҳад ҳамин равзана аст. инҷо пахш мекунем продолжит ёра мо разрешит метем. ҳар сеша разрешит пахш мекунем. дар инҷа баъд номер мепурса барои регистратсия кардан дар ҳамин барномаи тамос. номере ки ту ба Тоҷикистон занг мезанӣ нею, фақат барои ба қайд гирифтан дар барномаи тамос аз ту номер мепурсад ва шумо дар инҷо номерҳоро ворид мекунед ва далеро пахш мекунед. дар инҷо окейро пахш мекунем ва коде ки тариқи смс меояд дар инҷо ворид мекунем. баъди ворид кардан автоматически худаш кушода мешавад. агар ки ҳамин равзана биромад, мо аҷа интихоб мекунем получит NGN номер. не ки ҳамин чиз агар набиромад, мо ира чӣ хел хидмат меёбем. интихоб мекунем профилро. чӣ хеле ки мебинед дар боло аллакай баланси шумо 10 цент дорад, яъне ки барои регистратсия кардан дар ҳамин барномаи тамос аллакай барои шумо 10 цент туҳфа доданд. ин рақами регистр кардаги шумо. дар инҷо сатри NGN-ро барои номери NGN гирифтан пахш мекунем. ва дар ин равзана ҳамин плюсе ки дар боло ҳаст, инро пахш мекунем. регистратсия NGN продолжит мекунем. дар инҷа ҳамун номерҳое ҳаст, ки мо ай байни ҳамиҳо метавонем интихоб кунем барои хидмона номер 992 280 01 31 58. шумо ай ҳаминҷа метавонем кадомиша ки бихоҳен интихоб мекунем. мо дар инҷа интихоб мекунем рақами 280 01 29 59. барои регистратсия кардан шумо метавонед паспорти шахсӣ ё ин ки паспорти загран истифода баред. мо ба загран паспорт мисол регистратсия мекунем. дар инҷа чиро интихоб мекунем? Заграничный паспорт. кин разрешит мекунем. фото сурат мегирем. дар инҷа интихоб мекунем отправить. боз сурати худатонро гирифта равон мекунед дар ин равзана. баъд ҳамин равзана мебарояд. дар инҷа зер мекунем продолжит. чӣ хеле ки мебинед, аллакай мо соҳиби рақами NGN шудем. 992 280 01 29 59. ва мо дар инҷо дар болои NGN пахш мекунем. чӣ хеле ки мебинем, дар инҷо бо ранги зард навишта шудааст ки на рассмотрение, яъне ки ҳамон загран паспорту сурате ки худамонро равон кардем ҳоло дар тафтиш аст. агар шумо инро дар рӯзона дар байни соатҳои корӣ кунед, дар байни якчанд дақиқа тафтиш карда мебароянд. агар шумо шабона регистратсия кардагӣ бошед, ҳуҷҷатҳои шуморо саҳар тафтиш мекунанд. дар инҷа баъд визифа меҷиқем барои занг задан. мисол кадом номереда ки шумо занг задан мехоҳем, пешаи номер ҳатман бояд ки плюс 992ро рақамчинӣ кунем. дар инҷа интихоб мекунем плюс 992. то утверждён шудани ҳуҷҷатҳо нархи Тоҷикистон 15 цент мебошад. барои пур кардани баланс инҷа навишта шуда пополнение баланса. медроем пополнение баланс через ду роҳ дорад: кредит карт ва Россия. агар шумо дар Россия бошед, барои пур кардани баланс роҳҳои осон ва зиёд ҳаст ба тариқи терминалҳо. интихоб мекунем пополнение в Россия. дар инҷо нишон додааст ки шумо чӣ гуна метавонед пул партоед. дар ҳамин номере ки поён ҳаст, дар ҳамин мепартонед. тариқи терминали Kiwi ё ин ки Сбербанк ҳамаш дар инҷо нишон дода шудааст. роҳи якум через кредит карт. кредит картро интихоб мекунем. дар инҷо чӣ қадар пул мепартоед. мо интихоб мекунем $5. инҷода нишон медиҳад ки кадом картаҳо қати шумо метавонед. Visa, Mastercard, American Express, Union Pay ва Diners Club International. 16 рақаме ки дар болои карт ҷойгир аст, ҳамонро дар ин равзана ворид мекунем. дале мекунем. дар инҷо муҳлати охири картаро ворид мекунем: моҳ ва сол. дар ҷои CVV рақаме ки дар пушти карта ҳаст, 3 рақама, ворид мекунем. дале мекунем. дар инҷо маълумоти пардохт нишон дода шудааст ва дар инҷо оплатитро пахш мекунем. дар болои NGN пахш мекунем. вақте ки ҳуҷҷатҳои шумо утверждён шуда бошад, аллакай шумо метавонед ки ба рақамҳои Тоҷикистон
бо нархи 1 цент занг занед. Вақте ки плюс 992 мезанем, дар инҷо нишон дода шудааст ки Таҷикистон 1 цент. ба ҳамаи ширкатҳо бо як нарх занг бизан. суҳбати хушхоҳонед.